салом алейкум дӯстони азизи ман. Бо унвони азиз кадоме ки мехоҳад ки хароб шава, ҳама намуди таҳтирура, ягон донача, ягон хел кирм, яра, ягон чӣ мешава мазош ҳастай, кремош ҳастай, духӣ дора, доруворӣ дора, чизе ки мехоҳен дар ширкати эрсақ ҳастай духтаро. Барои худтон харид мекунед. Иҷада хариду фурӯши бисёр дар кор нестай духтаро. Ҳамаи чиз барои худтон саломатитонда дар кория мехарен, ба маош буромада мешавен. Чизе ки дар суратҳо дидестем барои мӯи сар, барои ягон хел витилига, пӯст сафед шудан, ҳама намуди кожини забаливани ҳами барои пӯст таҳтирура хушрӯ кардан мағз дора, крем дора, витаминҳо дора духтаро. Бениҳоят корш осона, як структура месозен. Анами апаҷони ман бениҳоят зани ҷасурай. Ҳами корда аллакай ба қуллаҳои баланд расидагия. Интернет магазин дора, канал дора дар ютуб. Кадом мехоҳай насилкаша мемонам дароин обуна шавен. Иё канал дора шуморо ёрдам метиҳад духтаро. Дарои интернет магазин дора. Беҳад корш дар авҷай. Аллакай ино ба қуллаҳои баланд расидагиянд духтаро. Кадоме ки мехоҳанд дар группаи ҳамино кор кардан, ба номерошо муроҷиат кунед, шуморо дар кор қабул мекунанд, ёрдамтон метиҳанд. То директор шуданаш ба мисли худаш ёрдам метиҳад, пеш мебарад. Бениҳоят зана ки зур қатиш ҳамсӯҳбат шудем. Ҳама коригарош даволни шумо муроҷиат кунед, кора пеш баред, маоши баланд бигиред духтаро. Барои кирма резондан дар иҷа барои фарзандотон метонен доруҳо харидорӣ кунед. Чизе мехарен, чизои босифатай, ҳам ба қуллаҳои баланд расида, ҳар моҳа маоши худтона мегирен. Бениҳоят кори хуб духтаро. Анака барои шумо як намуд пирожне ба маза ёжик бо номи ёжик барои шумо пешкаш мекунам. Ба мо лозимаи 5 дона тухм сафеди зарди якҷоя, иҷада 1 пиёла шир камтарай, ним пиёла равғанай, 15 грамм разрихли тили ҳами калоноҳай духтаро. Ор 10 қошиқай. Шумо нигоҳ кунед, ҳар як пухтупаз тарзи кори худша дора. Ман чӣ хел тайёр мекунам барои шумо нишон додагим. Аввал 1 пиёла шакара, 200 грамм шакара бо 5 дона тухм камаки ҳамроҳ карда ба миксер лат мезанем то сахти хушрӯй ғафз шудани ҳами массаи тухм. Нигоҳ кунед чӣ хел мешава. Ина 10 дақиқа зиёд мазадагим, барои ки миксери ман мощносташ баланди бад нестай. Баъд орда ҳамроҳ кардам. Орда ҳатман элакча безен. Ман бехтагиам тайёр мондам. Разрихли тила дохта ба мисли соат ҳами хел як тараф сахти бад наковен духтаро. Оста оста ковен ки ҳами абём нашина. Бинен инами хел ҳал мешава. Аввал ҳами 10 қошиқ орда ҳамаша мекобем. Хел оста ҳал мекунем. Баъд ширу равғана ҳамроҳ мекунем. Шири мо бояд хунуки бад набошад. Шира пешакӣ бироварда дар ҳарорати хона монем, камтар гарм бошад. Баъд широ ҳамроҳ карда ҳами хел бо оста кам андохта мекобем. Ҳамаша нишон додагим духтаро. Равғанша охирон ҳами хел мекунем, абём нашина. Бинед вақте кам андохтен да хамира тез суст намекуна. Нами хел бешава. Чиқа нозукай ҳами хамири бисквит. И ванилни бисквит меша духтаро. Беҳад бисквити мулоим, нозук, ба маза мебӯяд. Пешакӣ духовкаро гирон кунен. Дар градуси 150 бумонед. Духтаро, курси онлайна бисёриётон бупурсиден. Инамиҷа ҳамаша мегум ки барои ки ҳаматон тамошо мекунен. Курси онлайн ваяй духтаро ҳозир рафтестай. Барои подписчиком ҳозирам давом додистам. Барои ки меган тамом шудай нашудай, не тамом шудагӣ нестай. Кадоме ки инами пулша мепартоя картада ма дабавитш мекунам. Қимат нестай курси ма духтаро. Курси ма 100 сомонай. Да 100 сомон шуморо ма ҳамаи чира ёд метиҳам. Кадоме ки ҳастай медонанд. Беҳад курса осон оддӣ мефаҳмонам. Тамоми чизи рӯзғортона метавонед заказ кунед. Ҳамаи сайти пиндодо то 11 бо скидкаи калонтарӣ мешава. Номерома ина мемонам духтаро, муроҷиат кунед конкретна кадоме гирифтанӣ боша. Тоҷикистон да бошен выгоднее, Москва да бошен мешава хай $5 1 килоша. Дигар шаҳрош да қимат меғалта поштақати. Лучи ҳами Тоҷикистон да касе ҳаста ҳамо да выгоднее, ҳамиё нависен, ҳамиё ёдгирен. Ма конкретна мегум и хеле ки ваъдатии мо нашава не. ҳами Россияда қиматтар меғалта. Лучи чем Тоҷикистонда осонтарай, арзонтарай. Москва нормальнет $5 1 килош. То Москва складошон ҳастай, мебаранд шумода мерасонанд. Барои ҳамин номерои мада муроҷиат кунед. Кадоме мехоҳад ки курса гирифтан
нависен ватсапамда, ман номнавис мекунам, ётон метиҳам ки ай скидкаи 11 харид кунед, дигар нотарсида худтон харид мекунед духтаро. И хел нестае ки мисол ягон каса гардан кач кунед, имада заказ кунед, ранги ини хидад ихе ки всё равно любой кас шумода ягон чи заказ куна, вай якумаш пул мемонад да болош бизнес мекуна, дуюмаш ами чӣ хеле намефура ягон каса ба ягон каси дига. Агар бизнесмен набоша, бизнесмен боша, вай ҳатман шумода пул мемона, ба пул савдо мекуна. Шумо ай ура ки худтон ёд гирен, арзон бо нархи худаш заказ мекунед, ҷою пули фоидада бо чанд чизи дига мегирен духтаро. Номерои мада нависе мефаҳмонам. Иҷода кремша маскаи сливочнира қатис кушони молоко, ҳар душ дар ҳарорати хона гарм истодагӣ. Мисол ҳами сливочни маслои тозаша гиринда спредайку барои чой хӯрдан, барои ними сливочни тозаш кремода мекунанд. Ҳам халиё и хеле маскаҳое ки маргаринан иё намешаванд духтаро, мебаранд ҳам фоизнокиш камай, ба хунук умуман истифода набарем, фақат гарм боша маска, истодагӣ боша 5-6 соат дар хона дар холодильник гирифтагӣ бошен. Ба миксер аввал лат мезанен, баъд сукушони молокои гарма ҳамроҳуш мекунем, ба миксер мезанен. Бинед чӣ хел беҳад креми бамаза, креми хеле нежни омадагие. Духтаро ам хеле тайёр кунен, умуман намебура. Ҳеҷ вақт ай пухтанам натарсен, ҳамаи кор ай карден омӯхта мешавед. Рецептҳо оддӣ барои шумо ҳама вақт фаҳмонда мешавад. Чизе нафаҳмиден, группаи телеграмам дуроен, да уҷам мефаҳмонам. Чизеро ки мехоҳед, да комментария нависен, ҷавобтон метиҳам. Духтаро дар телеграмам духтаро ҳар рӯз айнами пухтупаз кадестиян савол метиҳанд, ҷавоб метиҳем. Группа барои фақат айн пухтупаз дастгирии якдигарай. Группаи ягон лишни гапҳои зиёдӣ нестае духтаро. Кадоми хоҳай на телеграм дам дароен, гап мезанем, мефаҳмонамтон. Силкаша мемонам, марҳамат. Ин маҷбурӣ нестае духтаро, бо хоҳиши худтонай. Инам хе духтаро креми торт ҳама навъ меша. Ҳоли барои агар мепурсен ки сливки кунем, сливки ҳам кунед мешава. Сливкиро бо ҳамроҳи сукушони молоко ё сахарни пудра ё творожни сир, и вариант ҳам меша даруни ҳами пирожнида. И яки пеш союзни рецепт буд, ҳами ёжика ба сливочни масло ва сукушони молоко мекардан. Ма ба ҳамин намуд кардам. Аҷоиб буд, бисквити ҳамин нежни омадагия, мулоим, хушрӯ. Болошам хе джеми малинови мекунам, ҳам хе бамаза меша. Бо агар хоҳен дарунаш дам джем кунед духтаро. Вариант бисёрай, бо вкуси худтон, таъби дили худтон мешава. раҳмат духтаро барои комментҳои хубтон, барои дастгирӣ, барои ҳами хел лайк мемонен. Сухани ман дар замин намемонен. ҳатман бимонен лайка, видео поделиться шавад, то як бонуи дигар ай рецептҳои мо бохабар бошанд. ай ҳар чизи вай беҳуда видео тамошо кардана, и видеоҳои мо як фоида оварай барои оилаи худтон. Як чизак меомӯзен, мепазен духтаро, и бесплатни шумода бигирен рецептҳоро барои худтон бимонен. Духтаро мурға ма пешакӣ намак карда монда будам. Як рӯз пеш намак хӯрдагия. Ана иҷода чеснок мекунам. Зверобой свежи тайёр кардам. Помидор бисёртар доштам. ҳам барои хӯрдан рӯз тайёр мекунам, ҳам барои ами мариноват карда. Дар даруни зверобой ман болгарӣ дохтам, чеснок дохтам, ба блендер задам, зверобой тайёр кардам. Иҷода мурчи сиёҳ, мурчи сирхак, ам универсальни приправа, чанд намуд дарунаш да бодора приправа, ғураи гашнич якҷоя кардам. Баъд анами зверобои тайёр кардаги ма ҳамроҳ кардам. Мемонем 3-4 соат мариноват мешава. Мариноват ки шуд, дар лисан хел мемонем. Хоҳен духтаро бубрен майда тараш кунен. Ма ҳами хел мемонам, градуси 150 да пасда хушрӯ дарунаш ҳамаш мепаза. Агар варианти дига ҳам меша ки майдаш кунен. Ма ҳами хел кардам. Агар як соат мепаза, ба картошкаша мемонам, картошкаша ҳами 20 дақиқа да мепаза. 1 соату 20 минута мепаза. ҳамин мир хушрӯ бамаза, градуси 150 да. Ба охир да конвексияи духовкаро гирон мекунам, ҳамо вентиляторша. Баъд қоқ мекунам пӯсти болоша, дарунаш сочни мулоим мондагия. Иҷа зверобои тайёр кардагӣ барои хӯрдани ҳозирара. Чеснок, помидор, болгарӣ, гашнич, укроп дохтагиам, намак. Ана мирғ тайёр шуд духтаро, бинед чӣ хел сочни омадай. ҳами хел бамаза шудай, ҳами зверобой аҷоиб буд, бамаза шудай. ҳами ма мариновани моҳирам нағз мебинам, зверобой қатӣ бамазаш мекунам, мирғам.
ами хел тайёр кунен зурай мешава ки майонезам бикунен лекин и бо бамазатар мекунам. Ина духтаро ба лимон бо мехри беҳад бамаза тиршак мекунам, бамазаи бад мешава. Хулоса тайёр кунен, шуморам нӯши ҷон. салому алейкум подписчико, ҳама каса созе назе саломатиётон наз. Ман ҳозир шаҳри нав омадам. Ҷода хонаи бобомай бобом ҳастан. Хабаргирӣ омадем. И гулора дидам, и хушруги ҳавлира дидам. Ҳамихе борон зад, ранги баҳор кадаге. Михе борони сахт буд. Омадан муда ҳаво авр буд. Боз янам афтоб кадай меги баҳор шудай. Пудинакора дидам, и хушру да борони чӣ пудина хушру болош борон бурдаги. Чene хеле да вая дидам хушру. И гулора дидам форид ма. На ҳавлё хе ҳама вайш листе зарч листе. Тираму ҳаёхе. Не шилха боше хе калон шудай. Баргош калон шудай. Чиқа личеб не барои желудка да личе немекуна шилха. Ҳам хе ҳавли калон хушру хе деҳот беҳад хе ҳавои тоза хушру. Ина духтаро иҷада малина буд. Ина омадам ҳолам буда. Иҷа миёй ҳамаи чи ҳастай бу мефора одама ҳавли. Ина малина духтаро. Ман гуфтам биё я бора шумодам нишон тиём. Ина малина. Қоқ шуда инҷада. Ҳоли бе. Иҷа. Ана. Зайнаб омада иқа малина чиндай мараям иҷа бурда. Ина духтаро малинара бине. Кичура нишон додистам ина. Ина малинара бине. Ямда мехри. Инҷада боем ҷон буда. Инҷа дарахто. Пеш майда будем. Тиршака. Пеш майда будем бисё меомадам амиҷа. Наха бозӣ мекардем. Наи дарахт аҷоиб. Чӣ боша? На иш неву навтигариш. Чиста ҳами тирамоҳӣ зарчидай. Медони духтаро и чӣ будай? И смородина будай. Смородинара дидем. И дарахчам аҷоиб баргакоша бинем. Ай дури ҳами тофтестай бо зарчидай сирхчаи зард. Мегум и чӣ боша? И смородина. Ина шохош поён шудай бисё бастай. Дидем дарахти смородинара ман дидагӣ набудам духтаро. Баъд ҷада дарахтҳои севан ёшда ёдам ҳастай. Ҷада якта анор доштану баъд поёнда зардолу буд. Гелосу да пеш буд. Хай боине чандта навшинондаги неш гелосае ба фикрам. Баъди ҳами хел мева ҳамаи чи ай хидат мешава. Чӣ зурай. Анами дарахтчам ҳайронам чӣ боша. Иҷа баъд ҳамаш малина будай. Боло то инҷа. Ана ки ҷада пикник ни духтаро. Қаҷои хушру и сабзора би меги баҳорай. Хушру омадай боронгари качанқа. Хушру форид меҷаш. Природа. Ҳама одамое ки ай сексия меём ҳавлира ма ва мефорама назай бинам. Дар иҷа духтаро шӯрбои алови ҳамихе бамаза омадай бовар кунен. Ҳами ҳичи дар ҷое ки алов намебирояда. Ҳами дар плита мекунӣ вай дигарае алови дигарай. Маззаш бо дар боди ҳавои тоза деҳода ҳамихе борон боридагӣ боди ҳаво тоза буд. Ҳам иштиҳои одам мебиёя. Беҳад хубай. Ина духтаро ҷада пишакчи қади Зайнаб бозӣ дошт пишаки хушру гуфтам ма оқа пишака любителиш нестам. Ине ки форид ма ҳамин пишака дидам. Раҳмат духтаро барои тамошотон. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.